мегуфтед, ки дар вақти китоб хондан сураи саждаи тиловат мебиёд, ҳамин саждаро росто сажда кардан шарт аст. Баъзеҳо мегӯянд, ки дар ҷои шиштагита метавонӣ сажда кардан. Баъд вақте ки фаромӯш шуд ҳамин саждаи тиловат, мо кай ки дар хотирамон биёд метавонем карда? Агар мабодо тамоман фаромӯш кардем, бояд чӣ кор кунем? бале, саҷдаи тиловат он 14 ояте ки вақте ки тиловат кардед, барои шумо саҷда кардан машрӯъ мешавад. Чунки дар он ҷоҳо ё тарғиб ба саҷда ҳаст, ё амри ба саҷда ҳаст. ва саҷда кардан дар баъди тиловати ин 14 оят машрӯъ ҳаст бо иттифоқи уламо, аммо воҷиб аст ё не ихтилоф аст. мазҳаби мо воҷиб гуфтанд, вале гуфтанд ки агар рафту дар намоз саҷда кунад, дар намоз вақте ки саҷда мекунед ба саҷдаҳои намозам соқит мешавад. баъзе уламо суннат аст гуфтанд, лекин ба ҳар ҳол кай имконият пайдо кардед, бале саҷда кунед. масъалаи рост истода саҷда кардан ва аз ҷои нишаст саҷда кардан ҳардушам дуруст аст. муҳим саҷда кунед. гоҳҳо инсон ба як саҷда вориди биҳишт мешавад, чунки шайтон ба як саҷда накарданаш шайтони раҷиму лаънатию дӯзахӣ шуд. ба як саҷда. бинобар ин як саҷдаро таҳқир карда намешавад. шояд мартабаи инсон баланд бардошта мешавад. аз ҳама ҳолате ки банда ба Аллоҳ таоло наздик мешавад, ҳолате ки ӯ дар саҷда аст. бале, лекин шарт не ки дар ҳамон вақт, лекин дар ҳамон вақт кунед хуб аст. аммо агар фурсат ки нашуд, баъд аз он кай ки имконият пайдо кардед мекунед. агар рафту фаромӯш кардед, ба ҳамон саҷдаҳое ки дар намозҳо мекунед соқит мешавад иншоаллоҳ.